кишоварзони ноҳияи Спитамен барои расидан ба яке аз ҳадафҳои стратегии ҳукумати ҷумҳурии Тоҷикистон оид ба таъмини амнияти озуқаворӣ ва бо мақсади беҳтар гардонидани таъминоти бозори дохилӣ ва берун сазовор меҳнат намуда, дар нимсолаи якуми соли 2022 дар ҳамаи сохторҳои хоҷагидорӣ ба маблағи 132 миллион сомонӣ маҳсулоти кишоварзӣ истеҳсол намуданд, ки он 106%-ро ташкил медиҳад. аз ҷумла дар соҳаи чорводорӣ, растанипарварӣ ва моҳипарварӣ низ натиҷаҳо назаррас мебошад. иброз дошт раиси ноҳияи Спитамен Темур Номонзода. дар самти соҳаи картошка мо ҳамагӣ нақша доштем, ки 600 гектар кишти картошка гузаронем. дар самти соҳаи худи хоҷагии кишоварзӣ худи алҳисоби хоҷагии деҳқонӣ 300 гектар буд. мо нақша ба пуррагӣ иҷро намудем. 300 гектар алҳисоби аҳолӣ буд, инашам ба пуррагӣ иҷро шуд. ҳамагӣ мо соли ҷорӣ 600 гектар кишти картошка гузаронем, ҳамаш ба пуррагӣ иҷро шуд. барои босамар истифода бурдани замин аз тарафи деҳқонони ноҳия тадбирҳои судманд амалӣ мекарданд. зимни баргузории нишасти матбуотӣ раиси ноҳия ба журналистон гуфт, ки соли равон барои гузаронидани кишти такрорӣ боз 1000 гектар замин аз нақша зиёд истифода бурда мешавад. дар кишти такрорӣ хоҷагидорони ноҳия асосан помидор, бодаринг, боинҷон, қаламфри булғорӣ, сабзӣ, пиёз, картошкаи барвақтӣ, ғалладонагиҳоро кишт мекунанд. барои бунёд ва таъсиси боғи интенсивӣ низ хоҷагидорони ноҳияи Спитамен таҷрибаи зиёди корӣ доранд. бунёди боғҳои интенсивӣ, суперинтенсивӣ ва аз навсозӣ, аз навбарқароркунӣ боғҳои гӯна, яъне дар миқёси ноҳия ҳамагӣ қариб 1600 гектар боғҳои боғбоӣ вуҷуд доранд, ки мо то имрӯз қариб ки 300 гектари онро аз нав барқарор кардем. соли 2022 нақша дорем, ки 100 гектар боғҳоро аз нав кунем, 10 гектар боғи нави суперинтенсивӣ ташкил медиҳем. ҳамчунин иттилоъ дода шуд, ки дар ноҳияи Спитамен зиёда аз 150 000 нафар аҳолӣ зиндагӣ мекунанд. ба ҳолати то санаи 1 июли соли равон бошад 2550 оилаҳои камбисоат ба қайд гирифта шуданд, ки ба онҳо давоми сол ба маблағи наздик 500 000 сомонӣ кӯмакпулии унвони иҷтимоӣ пардохт карда шудааст. теъдоди муҳоҷирон аз ноҳияи Спитамен то ба имрӯз ба зиёда аз 8500 нафар расидааст. ноҳия ҳамагӣ 150 000 аҳолӣ дорад. ин 7-8% ташкил медиҳад. солҳои пешина ман солҳои то 2020 вақти пандемия муҳоҷирати меҳнатӣ зиёда аз 14-15 000 нафар шаҳрвандон мерафтанд. имрӯз бошад ин теъдод 8661 нафар ташкил медиҳад. оиди соҳаи маориф ва тандурустӣ, соҳаи маориф ва 19 нафар муҳоҷирати меҳнатӣ рафтагӣ, тандурустӣ бошад 7 нафар. давоми нимсолаи якуми соли 2022 раиси ноҳияи Спитамен наздик 200 нафар шаҳрвандонро қабул карда барои ҳалли масъалаи онҳо корбарӣ намудааст. Муниса Атаева, Равшан Тоҳиров, Азия.